тавсияҳо оид ба пешгирии бемории коронавирус. ҳатман шустани дастон баъди сулфазанӣ ё атсазанӣ, ҳангоми нигоҳубини бемор, пеш, ҳангом ва пас аз омода кардани хӯрок, пеш аз хӯрок хӯрдан, баъди қазои ҳоҷат, ҳангоми ифлосии дастон, баъди тоза кардани ҷойи нигоҳдории чорво. шустани даст бо собун ҳангоми ифлосии дастон, мунтазам шустани дастон бо собун ва ё маҳлулҳои безараркунанда барои пешгирӣ аз ҳар гуна микробҳо. дигаронро аз беморӣ ҳифз намоед. ҳангоми сулфидан ва атсазанӣ даҳон ва бинии худро бо даст ё рӯмол пӯшонед. дастмолҳои истифодашударо фавран партоед ва дастонатонро шӯед. дастмолҳои истифодашударо фавран ба зарфи сарпӯшдори партов партоед. баъди сулфидан, атсазанӣ ва нигоҳубини бемор дастонатонро бо собун ва ё маҳлулҳои безараркунанда шуста тоза кунед. ҳангоми сулфазанӣ ва таби баланд аз робитаи наздик бо дигарон дурӣ ҷӯед. аз туф кардан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ худдорӣ кунед. агар шумо табларза, сулфа ва нафаскашии душвор дошта бошед, саривақт ба духтур муроҷиат кунед. тавсияҳо оид ба пешгирии бемории коронавирус. барои буридани гӯшти хом ва таомҳои пухта корду тахтаҳои алоҳидаро истифода баред. шустани дастон ҳангоми пухтани ғизо. қатъиян истеъмол накардани гӯшти чорвои бемор. ҳатто дар минтақаҳое ки хуруҷи беморӣ мавҷуд аст, маҳсулоти гӯштиро метавон бехатар истеъмол кард, агар тарзи дурусту бехатар тайёр кардани он ва пурра пухта шудани хӯрок риоя карда шавад. тавсияҳо оид ба пешгирии бемории коронавирус. дар дӯкони гӯштфурӯшӣ кор мекунед, худро солим нигоҳ доред. ҳангоми сарукор бо ҳайвонот ва маҳсулоти гӯштӣ хилъати ҳимоявӣ, дастпӯшак ва ниқоб пӯшед. баъди анҷоми кор хилъатҳоро кашида, шуста, дар ҷойи махсус нигоҳ доред. бо либосу пойафзоли кории ифлос аъзои оиларо мубталои беморӣ нагардонед. баъди даст задан ба ҳайвонот ва маҳсулоти гӯштӣ тез-тез дастонатонро бо собун шӯед. таҷҳизот ва ҷойи кориро дар як рӯз як маротиба тоза ва дезинфексия кунед. тавсияҳо оид ба пешгирии бемории коронавирус. худро солим нигоҳ доред. ҳангоми саёҳат кардан, агар табларза ва сулфа дошта бошед, аз сафар худдорӣ намоед. агар табларза, сулфа ва нафаскашии душвор дошта бошед, саривақт ба духтур муроҷиат намоед. аз робитаи наздик бо шахсони гирифтори сулфа ва табларза худдорӣ намоед. ба чашм, бинӣ ё даҳон даст нарасонед. ҳангоми сулфидан ва атсазанӣ даҳон ва бинии худро бо даст ё рӯмолча пӯшонед. дастмолҳои истифодашударо фавран партоед ва дастонро шӯед. агар пӯшидани ниқобро интихоб кардед, боварӣ ҳосил кунед ки даҳон ва бинӣ пӯшонда шудааст. баъди истифода бурдан ба ниқоб даст нарасонед. пас аз истифодаи ниқоби яккаратта онро фавран партоед ва дастҳоро шӯед. агар ҳангоми сафар бемор шудед, ба экипаж хабар диҳед ва саривақт ба кӯмаки тиббӣ муроҷиат намоед. агар ба кӯмак ва таваҷҷӯҳи тиббӣ эҳтиёҷ дошта бошед, ҳолат ва таърихи онро ба духтур фаҳмонед. танҳо хӯроки хуб пухташударо истеъмол намоед. аз туф кардан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ худдорӣ намоед. дар сафар аз ҳайвонҳо дурӣ ҷӯед.